такси удачи с Мубаризом Усмоновым. Салом алейкум дӯстони азиз, номанасиб ман Мубориз Усмонов. Ман рови иқдоми нави радиои нав ва рахш такси 3333 мебошам ва қайд кардан ба маврид аст ки иқдоми нав аст. Ин иқдом бори дигар шод кардани мизоҷони рахш такси ва ҳамзамон шод кардани шунавандагони радиои нав мебошад. Иқдом бисёр шавқовар, бисёр ҷолиб аст. Барои ҳамин фикр мекунам ки имрӯз ки ин иқдоми мо бори аввал гузашта истодааст, бисёр нафарон иштирок мекунанд ва мо ин иқдомро минбаъд ҳар ҳафта хоҳем гузаронд. Беинат ҳам шартҳои осон дорад иқдоми мо, бозии бурдноки мо. Инам чи аст? Шумо бояд ҳар рӯзи шанбе соати расо 14 радиои навро гӯш кунед. Мо дар мавзеъҳо, минтақаҳои гуногуни шаҳри Душанбе, дар ҷойҳои зебо, тарихи, ҷойҳое ки ҳамагон медонанд, ҷойҳое ки бениҳоят дар шаҳр машҳур ҳастанд, биноҳо ва дигару дигар дар он ҷо мешавем ва ҳатман барои шумо луқмапартоӣ мешавад дар эфири радиои нав дар мавҷи 95.5 FM. Ровиёни мо барои шумо мегӯянд ки мо дар кадом минтақа ҳастем. Нафароне ки мехоҳанд ки дар ин иқдоми мо иштирок кунанд, ҳатман бояд ки мавҷи 95.5 FM-ро гӯш кунанд ва ҳамзамон бояд ки дар саҳифаи рахш такси дар Instagram ва ҳамзамон саҳифаи радиои нав дар Instagram newradio.tg мо он ҷо локатсияҳо, яъне ки ҷойгиршавии ин он минтақае ки такси ҳаст ҳатман мегузорем ва нафаре ки аввалин шуда пайдо мекунад соҳиби тӯҳфа мешавад ва ҳатман агар ғолиби мо хоҳад ки мо то ҷои лозима ва он нафарро барем, мо ҳатман то ҷои лозимааш ройгон бурда мерасонем. Нафаре ки аввалин шуда маро пайдо мекунад дар дохили рахш такси ҳатман тӯҳфа дода мешавад. Тӯҳфаҳо бошад зиёд ҳастанд аз ҳамкорони барномаи мо ва махсусан аз ширкати рахш такси. Агар шумо хоҳед ки аз хизматрасонии рахш такси истифода баред, метавонед ворид шавед ба замимаи рахш такси ё ин ки метавонед занг бизанед ба рақами 3333. Рахш такси на танҳо дар шаҳри Душанбе фаъолият мекунад, балки дар вилояти Хатлон, дар шаҳри Хуҷанд, дар шаҳри Турсунзода ва медонед аз ҳама хубаш чи аст. Шумо нобаст аз оне ки дар Хуҷанд ҳастед, дар Душанбе ҳастед, дар куҷое ки ҳастед, танҳо рақами 3333-ро занг мегиреду мечинед, дар телефони худ занг мезанед ва нақлиёт ба назди шумо мебиёд. Дар навбати замима низ ҳамин тавр аст. Нобаста аз оне ки шумо дар Кӯлоб ҳастед, дар Турсунзода, замима худаш муайян мекунад ки шумо дар кадом минтақа ҳастед. Ворид шавед ба Play Market ё ин ки App Store ва ҳатман боркашӣ кунед замимаи махсус аз рахш таксиро барои фармоиши такси. Қайд кардам ба маврид аст ки дӯстони азиз, ҳамаи мошинҳои рахш такси ҳама рӯза тамиз карда мешавад, яъне ки дезинфексия, ва барои ҳамаи ронандагони рахш такси аз ҷониби маъмурияти ширкати рахш такси ниқобҳо дода мешавад бепул ва ҳамзамон бошад барои онҳо антисептикҳои зиёд дода мешавад ва ин ҳамаш бори дигар пешгирӣ аз вируси коронавирус мебошад. Лови такси удачи с Мубаризом Усмоновым. Иқдоми мо оғоз мегардад, иқдоми махсус аз рахш такси ва радиои нав. Рафтем. Это место связано напрямую с историей нашего государства, названо в честь царя из династии Ахименидов, правившей в 559-530 годах до нашей эры. Сын Камбиса I, основатель персидско-таджикской державы. Хуш, худи ҳозир метавонед бо ғолиб ҳамсӯҳбат шавед дар пахши мустақим. Қосимов Расул, шунавандаи доимии радиои шумо. ҳамин радиоро гӯш карда, ҳамин кофта гаштем дар таксия. саломат бошед, ташаккур мегӯем ва шуморо муборакбод менамоем. Бисёр шод ҳастем ки шумо имрӯз дар иқдоми мо иштирок кардед. Кадом барномаҳои радиои нав бисёртар барои шумо писанд? ҳамаш бисёртар мо офизҳои хайрот мекунам. Барномаи Муҳити Зинда, барномаи иштирок мекунам. бисёр писанд аст барои шумо. Дар интернет ҳам тамошо мекунед ин барномаро? Не, фақат гӯш мекунед. Ман дидам ки шумо бо нақлиёти шахсияттон омадед, аммо ба ҳар ҳол аз хизматрасонии рахш такси истифода мебаред? Писанд аст барои шумо? Бисёр писанд аст. Машинода и видео. аз мошини шахсӣ бо такси рафтан бисёртар муфид аст. Салому алейкум. мо дерам када бошем пеш мошинтон махам кардем ки накардем. Ташаккур зиёд. Иқдоми мо давом дорад. ҳоло метавонед гӯш кунед, иқдоми мо давом меёбад. мо баъд аз 10-15 дақиқа локатсияи дуюма эълон мекунем. Чӣ хеле ки тамошобинони азиз дида истодед, бисёр айни замон нафарон моро пайдо карда истоданд ва ғолиби якумро мо
сидқан табрик мекунем. Ин туфа аз номи шарики ин лоиҳа аз бима иншуренс ин ҳам бошад суғурта барои ё мошин ё хонатонро метавонед ки тавассути ин суғурта кунед. Барои оне ки шумо бо такси равед дар ҷо купон аст онро метавонед ҳатман истифода баред. Шумо наздиконатон метавонанд ки истифода баранд, ман нишон медиҳам чун купонҳо дорем мо ҳатман онро истифода бурда метавонед. Ҳамзамон мо барои шумо аз ҳамкори дигари мо инам бошад 55 Spirit мебошад барои машқ кардану фикр мекунам дӯст медоред. Машқ мекунед. Бале дар ҳамин ҷо. Ин туфа ҳам барои шумо аст. Метавонед ки 3 маротиба рафта машқ кунед. Боз нафарон дигар омада истоданд. Вале мо аллакай ғолибро муайян кардем. Вале иштирок кунед, боз локатсияи нав мешавад. Гӯш кардан лозим аст. ва ин туҳфаи дигар аз Рахш такси барои хотира, барои чой нӯшидан ҳамеша бо Рахш такси ва радиои нав бошед. Ва ман мехостам ки худи ҳозир барои нафароне ки моро тамошо карда истоданд фикру ақидаҳои худро мегуфтед оиди ҳамин иқдом. беҳтарин иқдом. мо бисёр шод ҳастем ки ҳам хеле иқдомо мақсад ҳам хеле ширкатҳои ватании мо ташкил мекунанд. бисёр мо хурсанд ҳастем. ин ҳамаш пешравии давлат аст. Дар ҳақиқатам ташаккур мегӯям. Барои шумо муваффақиятхон ҳастем. Доимо радиои навро гӯш кунед ва доимо бо Рахш такси биёед якҷоя аксам мегирем барои чинӣ. Лови такси удачи с Мубаризом Усмоновым. мо аллакай ба локатсияи дуюм рафта истодаем ва локатсияи дуюми мо ҳам минтақаи ҷойгиршавии минтақае ки мо интихоб кардем, он ҷое ки мо интихоб кардем ҳамчун ҷои дуюм барои ёфтан. ин бисёр ҷои машҳур аст, ҳамагон медонанд. дӯстони азиз, як сур агар аҳамият дода бошед, махсусан либоси зард пӯшидам танҳо дар ин ҷо 33 намерасад, ки дар ин ҷо 33 намерасаду халос. ранги асосии ширкати Рахш такси ин ранги зард мебошад ва ман ҳамин либоси зард пӯшидам ва боз ранги зард инъикоскунандаи офтоб аст ва фикр мекунам ки дар ин рӯзи борони бисёр фоили некард ва ҳатман бояд ки боронам оҳиста-оҳиста чӣ шавад, баҳс шавад. мекунам ки агар шумо боди хад радиои навро гӯш кунед пайдо мекунед. ғолиби якум аллакай ҳаст, соҳиби туҳфа шудан, шумо низ соҳиби туҳфа шавед имрӯз ва иштирок кунед дар иқдоми мо. Историческая часть города, улица которого связана с таджикским и персидским поэтом, ученым и основоположником персидской литературы. ҷои дуюм ин ҷое аст ки дар ҳақиқатан дар кӯчаи марказии шаҳр аст ва ин ҷо хело боз дар ҳамин ҷо ҳаст ва ин ҷо пайвастагӣ дорад бо савду. асосан дар наздикии ин ҷо ҳатто ҳаст як қаҳвахонаи машҳури итолиёвӣ ҳам ҳамагон медонанд ва ин ҷо фикр мекунам ки ҳамаи мамлакатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил чунин ҷоро доранд. ҷо ҳастем аллакай мошина омада истоданд ва мо мебинем ки чӣ гуна ҳолат мешавад ва ки аввалин шуморо пайдо мекунад. мо гуфтем ва шумо метавонед ки боз камтар дигари илова кунед. Тафаккур дар тамос мешавад. ёфтанд аллакай, мана ёфтанд. барои ҳамин марҳамат, ман гӯши телефонро медиҳам, ҳамсӯҳбат кунем, хоҳиш мекунам. ман давлат ҷамрӯд ҳастам, шунавандаи доими шумо ва боавира гӯш кардан гирифтем як хеле пайравхоз бум ғолибони мо муайян шуда истоданд ва мо худи ҳозир бошад локатсияи сеюмро интихоб мекунем. моро пайгирӣ кунед, аз хизматрасони Рахш такси истифода баред ва гӯш кунед кадом радиоро, радиои навро. Лови такси удачи с Мубаризом Усмоновым. Что ж, данная локация — дворец со сказочными залами, 4 года круглосуточного труда, 4000 мастеров, более 60 видов камней и 90 видов дерева. мо бисёр луқмафартӯе намекунем оиди минтақаи ҷойгиршавии мо ва танҳо мегӯем ки
ин ҷое аст ки яке аз ҷойҳои аз ҳама зебо ҷойҳои тамошобоб на танҳо барои масалан шаҳрвандони тоҷикистон балки барои тамоми сайёҳон мебошад ки дилхо нафаре ки ба шаҳри душанбеи зебои мо омад ҳатман аз ин ҷо дидан мекунад, зеро ки ин ҷо воқеан ҳам ҷои зебо аст ва нафари аввалин аллакай аз куҷое намедонам моро пайдо карданду омаданд ва ана радиошонро баланд карда истоданд ки мо шуморо гӯш карда истодаем ва як нафари дигар дар оқибтар ҳастанд ки он нафарам фаҳмидам ки моро гӯш карда истоданд вале диданд ки аллакай ёфтанд ва як нафари дигарам аллакай омада истодааст. Рости гап пулам устед накардам, ба таваккал ба худ қарабола кардам. Яке дидам ки мошин анҷа ба омадан гирифтам. Минтақаи ҷойгирсавии севуми мо ин кохи Наврӯз мебошад. Нафароне ки ёфтан наёфтан ва нафаре ки ҳатто дар роҳ ҳастанд барошон мегӯям ки омадан лозим нест, зеро ки ғолиб аллакай муайян шуд. Лови такси удачи с Мубаризом Усмоновым. Четвертая локация. Территория, на которой с учебной целью культивируются, изучаются и демонстрируются коллекции живых растений из разных частей света и различных климатических зон. Зеленая часть нашего города, где собраны сотни видов растений, а так парковая зона — место обитания белок, радующая жителей и гостей столицы. Ёзир чихеле ки пай бурда истодед, дариқи радио гӯш карда истодем, он ҷое ки онҳо мегӯям боғи ботаникӣ, мо ҳам аллакай дар ҳамин ҷо ҳастем, омода ҳастем ва фикр мекунам ки нафаре ки воқеан ҳам қобилияти зеҳнии хуб дорад ва бо диққат радиои Навро ва роҳиёни моро гӯш мекунад, ҳатман моро дар ин минтақа пайдо хоҳад кард. Машина РАД такси 3333 с номером 0095 ТТ09 и с Мубаризом Усмоновым за рулем. Сад сомон барои шумо барои абед метунед ё ин ки хӯрок шом метунед. Сеят эфенди дар вай ҷойгир аст, ҳавохонаи туркӣ дар Ашаб. боз барои суғурта кардан барои шумо суғурта аз Дима Иншуренс. Як сурат бигирем. Лови такси удачи с Мубаризом Усмоновым. Что ж, наши коллеги добрались до пятой локации. Прямо сейчас, прямо в ваши ушки подсказочки новые. Итак, данная локация является одним из красивейших построек, которые украшают ночной Душанбе яркими световыми инсталляциями. Постройкой каждого отдельного жилого комплекса занимались 4 лучшие отечественные строительные компании. В народе данный жилой район называют таджикский Дубай или Лас-Вегас. Моростига балакай чигам омада расидам натавонистем. Чунон зуд ёфта истодан моро рости гап умуман мегӯям ки боварӣ надорем ки чунин зуд меёбанд, аммо намедонам аз кадом лиҳоз бошад ки бениҳоятам зуд. Иштирокчии навбатии мо галакай ғолиби мо ҳастанд, омаданд. Ин нафар тариқи радио моро гӯш кардед, дуруст? тариқи радио моро гӯш кардед ва пайдо намудед? бале. Мегуфтед ман барои ҳамаи шунавандагони мо нақл мекардед чӣ гуна пайдо намудед, чӣ гуна гӯш кардед, чӣ гуна оидин иқдом фаҳмидед? Марамат. радиои 95-50 رو گوش کرده بودم از آرینکری دومای دبی گفتم و اونجا ایستادگی بودن رادیو رو گوش کرده بودن
اینجا تای بودم که اینجا شما پیوسته بسیارتر کدام رادیو رو گوش ما میکنید؟ 95 برای چی؟ کدام برنامه هایش برایتون پسنده؟ موسیقی نو برنامه خوب دارن از همین لحاظ از همین رادیوی نو است بهترین خب بهترین رادیو تشکر زیاد میگم برای شما. یک نقطه مهم دیگر، شما میدونید که شما غالبی نفری که اولش رو پیدا میکنید نفر صاحب توفا میشود. ما توفاهای مخصوص داریم از نام همکاران، نفرانی که شریک این برنامه هستند و من میخوام توفای اولین رو از نام شرکت رخش تاکسی برای شما تیم. این توفای مخصوص است. باز یک توفای دیگر اینم باشد کوپون با مبلغی 33 سومانی. اگر با یگان جای سفر کردن اشتید که دیگر میتونید استفاده برید. و باز یک توفای دیگر است، اینم باشد با 55 سپیریت. این مرکزی ورزشی است. من فکر میکنم که مشق این بسیار چیزی خوب است، زیرا ورزش این گروی سلامتی است. ما شما رسید خان تبریک میکنیم. Лови такси удачи с Мубаризом Усмоновым. Данная локация — это самая студенческая часть города. Это место, которое по праву можно назвать центром всех студентов. Локация находится между двумя крупными образовательными учреждениями. мо шуморо муборакбод мегӯем саади муборак шавад шумо аввалин шуда ба назди мошини мо омадед ва соҳиби туфа гардидед. табрик. تشکر زیاد بگم. خط کردم با مورد است که در اینجا باز سرتیفیکات زیاد است. بغیر از اینکه کوپن با مبلغ 33 سومانی داده میشد، باز هست توفا برای طرفخانه ترکی سیدفندی، باز هست توفا با دلار ورزشی 55 سپیریت، باز هم سرتیفیکات از بیمه اینشورنس داده می شود. و من توفا بسیار زیاد هستم. من تشکر میگم برای هر یک نفرانی که در این اقدام ما را همراهی کردن و دستگیری کردن. اقدام ما دوام دارد. لوکاسیای آخرین رو ما برای شما در این روزا برنامه پیشنهاد میکنیم. برای با دقت گوش کنید. Лови такси удачи с Мубаризом Усмоновым. Данная локация является местом отправления и прибытия людей, товаров, грузов. Оттуда встречают и провожают. Транспорт, который приводит и отправляет людей до пункта назначения, является одним из древнейших средств передвижения, отправляющих людей на максимально дальние расстояния. Первым изобретателем данного транспорта был англичанин Ричард Тревити, который представил миру свое изобретение в 1804 году. ما علاقه مافزه پنجم منطقه‌ای که ما در آنجا بودیم علاقه پیدا کردند و اکنون میرویم با لوکاسیای آخرین در امروزه برنامه. اینم باشد لوکاسیای هفتم است و این جا خواهد بود. ما رو پیگیری کنید و میفهمید که کی اکنون شده پیدا میکند و ما رو و صاحب توفا میشود. Лови такси удачи с Мубаризом Усмоновым. نمیدونم چگونه فهمیده ایستادن، اما تیز یافته ایستادن ما رو و خودی زیر ما در منطقه نوبتی نم باشه در نزد روی وانی تاجیکستان قرار داریم و اوکی غالب هست. من میدونم چگونه بیاید پرسان میشم که چگونه اینقدر تیز. من خواهش میکنم بیاید هم صحبت میشویم. مرحبا. الو سلام علیکم. سلام علیکم، شما بخیر میگوییم با شما. بیاید شناس میشیم نام شما. اسدالله. شما رو تبریک میکنیم. اسدالله سرحال برای که اولین شده ما رو پیگیری کردید و چگونه میگفتید که چگونه ما رو دریافتید؟ من رادیوی 95 ما گوش کرده بودم. اون وقتی که سیستم خیلی کبود داره من شما در نزدیکی دارم و فهمیدم که میگم. تشکر میگویم و شما با بار دیگر رادیو نو شما رو تبریک میکند با این تحفه رخش تاکسی.
Так, что ж, открыли последнюю, финальную, 7-ю локацию. Мы поздравляем Асадулло. Что ж, спасибо огромное, дорогие радиослушатели, за прекрасно проведенную акцию. Мы провели ее вместе с вами. Это было Новое радио 95,5 FM. Я еще раз поздравляю нашу радиостанцию и компанию Рахш Такси с успешным началом. Лови такси удачи с Мубаризом Усмоновым.